ассалому алайкум падарон, модарон, хоҳарон ва бародарон азиз. Хуш омадед ба канали Ибни Сино. Марҳамат кард дури подписаться кунед ва лайкро фаромӯш накунед. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Беҳроз Маҳмадҷонович. имрӯза гуфта мегузарем оиди бемории пес яъне витилиго. Бемории пес витилиго аз калимаи лотинии витилиго вайроншавии рӯи пӯст, шукуфа, вайроншавии пигменти пӯст ки дар он пигменти қисмҳои алоҳидаи пӯст барҳам мехӯрад. Сабабгори пес ҳанӯз маълум нест. Ба ин беморӣ кас одатан дар ҷавонӣ, бештар занҳо гирифтор мешаванд. аввал дар рӯи пӯст доғҳои моҳи сафеди шаклу андозаашон ҳархела пайдо гашта, минбаъд ҳаҷман калон мешаванд ва бо ҳам даромехта қисми зиёди баданро фаро мегиранд. Сипас мӯи ҷойи осеб дида пӯст сафед мешавад. пес дар ҳама ҷойи пӯст пайдо шуда метавонад. шахсони гирифтори пес дардро ҳис намекунанд. муолиҷа: истифодаи нурҳои ултрабунаш ва препаратҳое ки ҳассосияти пӯстро нисбат ба нурҳои ултрабунаш зиёд мекунад. ин як мавзӯи хурдакак буд оиди бемории пес яъне витилиго. бародарони азиз, агар мавзӯъ ба шумо писанд ояд, лайкро гузоред, ба дӯстони худ падидиста кунед. он касоне ки дар канал медароянд, тамошо мекунанд, ҳатман дароед подписатсия кунед. Аз канали Ибни Сино мо навбониҳоро интизор ҳастем. ман бо боварии комил гуфта метавонам, ки ҳар як кадоми мо шуморо ин канали Ибни Сино дастгирӣ мекунад ва дар оянда бисёр корҳои нав ба наву хубро интизор ҳастем. шояд баъзеҳо надонанд, лекин гуфта метавонам, ки иншоалло дар оянда дастгирии худро мерасонем. худо нигаҳбон бошад. саломат бошед.